бахтиёр усмонов навраси 11-солаи тоҷик ки тобистони имсол дар вилояти Хабаровски Русия дӯсташ Славаро аз дохили чоҳи оби ҷӯш наҷот дод, бо медали барои ҷасорат қадрдонӣ шуд. маросими тақдими ҷоиза рӯзи 1 ноябр дар палатаи болои парлумони Русия баргузор гардид. ин аз мавридҳои хеле ками қадрдонӣ аз як шаҳрванди Тоҷикистон дар Русия аст. Семья Бахтиёра переехала в Хабаровск из Таджикистана. оилаи бахтиёр ба Хабаровск аз Тоҷикистон кӯчида рафтааст. ҳоло Баха тавре ҳамсинфонаш мегӯянд дар синфи 3 мехонад. ӯ бо футбол ва варзиш машғул аст. 1 сол мешавад ки бо ифтихор либоси низомии кадетро ба тан кардааст. дар оянда орзу дорад ки як афсар шавад. медал барои ҷасорат дар наҷоти инсон ва ташаккурномаи раҳбари Росгвардия тақдим мешавад. Бахтиёр Усмонов. бахтиёр ки хеле шармгину камгап аст, дар суҳбати телефонӣ бо радиои Озодӣ хеле кӯтоҳ гуфт ки саломатии дӯсташ Слава ҳоло хуб аст ва ба мактаб меравад. Рустам Усмонов падари Бахтиёр мегӯяд бо писараш ифтихор мекунад. бахтиёр яке аз 20 навраси сокини Русия аст ки барои қаҳрамониаш сазовори ҷоиза шуд. ҷоиза дар маросиме бо номи атфоли қаҳрамон тақдим шуд ки аз ҷониби Шӯрои Федератсия ё палатаи болои парлумони Русия ва ҳам Росгвардия таъсис шудааст.